Не, и хали бошу боз урохи. Духтари соза охи, хали хушрӯакай. Хай мешохи ва ҳеҷ гап надора. Э гудак зех чида ҳамин телефон дида накор. Ҳозир мегум вақти гарин сам мешавам, так дил ёфтем. Абубакр, куҷо ди Абубакр биё? Ота? Чӣ мегӣ? Я арӯс ёфтем те, я намуд хушрӯай, ки фаҳмидӣ? Я намуд хушрӯай ба таби дил тай, фаҳмидӣ? Арӯс беқлина? Не, вай қали намеспорӣ, бихоҳӣ нахоҳӣ, қали намеспорӣ, не ки хона доштай. Фаҳмидӣ, хона доштай, касе мегирифташа, я мошин медодаиша. Фаҳмидӣ? Не ки як камудӣ дора. Чӣ камудӣ дошта? Камудӣ шамияе ки гавз наметавонад, дар зиндагӣ азоб мекашӣ. Азоб не, роҳат накну, роҳат. Э биё бас.